Бародаро, ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳу. Мо имрӯз ба амри Аллоҳ рафтем аз бозори худмон, аз бозори Тоҷикистон, аз бозори Корвон. Ана ба фарзандам якта попуши харидам, дар бараш знаки Найк нависондагӣ, не ки дар таи ҳами попуш назар кардам, бадбахто мана дар таи ҳамин кроссовки номи Аллоҳ нависондааст. Аз ин ҷумла аз мардум эҳтиромона хоҳиш мекунам, нисбати ҳамин попушҳо бисёр эҳтиёт бошанд. Ман аз стрелка кардагӣ Аллоҳ нависондагӣ, баъди номи исми поки Аллоҳ крест кардагӣ. Аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунам, ҳамин мақсад ролика ба дигар бародаро равон кунед, то ки бифаҳманд, то ки бифаҳманд, ки ин бадбахти душманои ислом ин рӯз номи поки Аллоҳро мехоҳанд ба ҳамин тарз мақсад беқадр кунанд. Ки иншааллоҳ мо бо дастгири баъзе бародарҳо умед дорем, ки ҳамин кори бадбахтӣ, ҳамин бадбахтои душмани Аллоҳро яктарафа мекунанд. Хоҳиш мекунам, дариғ надорем, ин ролика ба ҳар як бародари дӯст аст, хо бегона аст, хо мақсад касе ки набошад, равон кунед, то ки мақсад ҳифз кунем ҳамин номи поки Аллоҳро, то ки аз бозорҳои мо ҳамин чизҳо гум шаванд. Аз шумо эҳтиромона боз ҳам хоҳиш мекунам, ки ҳаминро ба дигарон равон кунену дар пеши Аллоҳ қадру манзалатонро баланд кунед, то ки исми поки Аллоҳро натонанд ин бадбахтҳо ин қадар поймол кунанд. Хоҳиш мекунам, аз барои Аллоҳ аз шумо равон кунед, дариғ надорем. Аллоҳ ба шумо баракат битад. Бобо, мама дада.